нархҳои ҳама маҳсулотҳо дар Туркия. Салом алайкум дӯстон, барои шумо боз як сайти Туркияро нишон медиҳам, ки шумо метавонед ҳама намуди маҳсулотро заказ кунед. дар ин ҷо шумо ҳам нархи паст, ҳам молҳои басифат ёфта метавонед. медарем ба даруни программа. то охир тамошо кунед, барои шумо каме бошад маълумот аст ва оянда метавонед ки худатон заказ кунед прямо. дастаи хатаки боло меҷиқем. нигоҳ кунед чӣ хел бисёр аст, ҳамаш ба категория ҷудо карда шудааст. мисол ҳамида медароем. боз дар ин ҷо ба гурӯҳҳо ҷудо карда шудааст. якашро интихоб мекунем. боз ба гурӯҳҳо ҷудо карда шудааст. медароем ҳар як кадомаш аделна ба гурӯҳ ҷудо карда шудааст. нигоҳ кунед, ҳам ба сифат аст, ҳам нархҳои паст аст. нигоҳ кунед, барои зан аделна, барои мард аделна, барои кӯдакҳо аделна, барои ҳама чи аст. вазир барои занҳо медароем, нишон медиҳем. то чӣ дараҷа осон карда шудааст, ки шумо метавонед ҳар як чизе ки шумо бояд гиред, ҷудо карда мондагӣ ҳастанд, шумо тезтар ёфта метавонед. боз либосҳои мардонаро нишон медиҳем. ҳозир якашро интихоб карда нархашро мебинем чанд пул мешавад ва то Тоҷикистон чанд пул мешавад. якбора пули дастафкашам ҳисоб мекунем. медароем ба калкулятор. дар ин ҷо Туркияро интихоб карда нархашро мебинем 172 лира, яъне 53 сомони тоҷикӣ ҳамин футболка шуд. пули дастафкаша ҳисоб мекунем, мебинем чанд пул мешавад дастафкаш. ҳамин футболка тақрибан 200 грамм меояд. мо 200 грамма зар мезанем ба 16 сомонӣ. аз Туркия ба Тоҷикистон арзонтар аст нисбати Хитой. яъне 200 грамма мезанем ба 16 сомон, яъне 3 сомону 20 дирам ҳамин футболка аз Туркия ба Тоҷикистон меояд. плюс 53 сомон, 56 сомону 20 дирам то Тоҷикистон то Душанбе Хуҷанда мерасад. яъне ки ҳамун либоси мо чизе ки заказ мекунем чанд грамм ки боша, пули ҳамонро мо меспорем, тамом. боз ягон тегаша дида пешниҳод мекунем, то охир тамошо кунед. нигоҳ кунед, барои кӯдаконам аделна, ҳар як кадомаш аделна гуфта шудааст.
نگاه کنید تقریبا 25 30 سومون 40 50 سومون هر خیل نرخ‌ها هستند. تا آخر تماشا کنید برای شما یک معلومات خوب می شود. نگاه کنید چه خیلی مال‌های بصفت و نرخ‌های ارزان هستند. ویدیو معقول شد با دیگران روان کرده پلتفرم سابسکرایب فراموش نکنید و برای کورس حتما با واتساپ و تلگرام ما نویسید.